бисёри шахсҳо комментҳои изма менависанд. пеш аз оне ки навистанд шумо аввал як фикри худатона кунед, як ман намедонам китоб хонед. бугу ҳамира субахе шумо ки маю бекоран баъд мо одамода интерес немохам тактай комментария мегава бачаҷон беҳрӯзҷон биги бача ҳамин авқотаки гарм биги шарм надор биги бура ба пеши хуршеда хоб ки ҷогат партофтагиак хоб мекунӣ дар пешаш. худо бузург аст, худо худаш медонад ҳар як бандаашро, тақдири бандаашро. шумо худо нестед. шумо ки хеле мулоим када ман хушида шумо ки ягон кас ҳуқуқ надодааст ба шумо ки касеро танқид кунед, таҳқир кунед. алал хусус мебахшед маро мардҳое ҳастанд ки не ҳама мардо, аммо мардҳое ҳастанд ки муҳоҷирон азиз, нафароне ки ҳуҷҷатҳояшон тамом шудааст ва мехоҳанд ки границаро гузашта бошанд, ман ба шумо як ширкати боэътимод ва боваринокро ширкати бахаро пешниҳод мекунам. ҳатман ба он муроҷиат кунед ва шуморо бурда ба ҷои лозимӣ боз пас мегардонад. аз номи ман гап занед, ҳатман скидка мешавад. шахсоне ки билет харидорӣ мекарданд ба тамоми дунё, як ширкати боваринок барои шумо тавсия метавам, Mov Travel. И бародармон дар Москва дар чандин шаҳрҳои дигараш филиали авиакасе фичак шудагиаст. Билетҳо ба тамоми рӯи дунё, ай ҳама авиакасо арзонтар. Марҳамат, занг бизан, нархошуно як бор пурсед. Салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз як ролики тарбияви бениҳоят ҷолиб ҳамроҳи апайз бениҳоят зебомон. Хушомадин апаҷон. саломат бошед. гуфтанӣ ҳастам ки ин якум ҳамкори ман бо беҳрӯзҷон, яъне он корҳое ки беҳрӯз мекунад ба подписчикош маълум аст ва ин ролики тарбиявӣ ки кардем, гӯем тарбиявӣ масҳака, яъне ҳам масҳака дорад, ҳам як гӯем шӯхии худро дорад ва умедворам ки бо Гулдона модари бузурги ширини меҳрубони беҳрӯзҷон ки дар ҳақиқат писари якдонаашро бениҳоят дӯст медорад ва дастгирӣ мекунад, ин ролики охирин намешавад ва дар оянда низ боз аз ин ҳам беҳтар зиёдтар ҳамкории пеш дар пеш мешавад. хушомадин саломат боши ҷон. хушомадин, бисёр хушҳол ҳастам. обод боши ҷонам, обод боши. шумо дастгирӣ кардистед. обод боши, обод боши. як чиз гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин бисёри шахсҳо комментҳои изма менависанд. пеш аз оне ки навистанд шумо аввал як фикри худатона кунед, як ман намедонам китоб хонед, як кори ба фоидаи ҷамъият, ба фоидаи мардум кунед. ана баъд ягон кас ҳуқуқ надодааст ба шумо ки касеро танқид кунед, таҳқир кунед. алал хусус мебахшед маро мардҳое ҳастанд ки не ҳама мардо, аммо мардҳое ҳастанд ки занҳоро гапҳои қабиҳ гап мезананд. ин аз рӯи мардигарӣ нест. яъне каме худро ҳурмат кунед, дӯстонам, каме худро ҳурмат кунед ва ба шумо ҳеҷ кас иҷоза надодааст ки зане ки ҳунарманд аст, зане ки бо душвориҳо, бо як пастиву баландиҳо зиндагии худро, фарзанди худро ба воя мерасонад, ба шумо ҳеҷ кас ҳақ надодааст ки ӯро таҳқир кунед. худо бузург аст, худо худаш медонад ҳар як бандаашро, тақдири бандаашро. шумо худо нестед. инро фаромӯш накунед. маю бекоран баъд мо одамода интерес немохам тактай комментария мегава ва гӯшнаёна беҳрӯзҷон чӣ гуфтан ихта сер мешавад. чӣ хеле ролики навбатӣ яъне актрисаи навмон беҳтарин. дӯстони азиз, имрӯз мо дар хонаи апай Гулдонабоно ҳастем барои як ролики тарбиявие ки фарзанди апай Гулдона нақш мебозад бо ҳамроҳии актрисаи бениҳоят шинохта апай Моҳпайкар Ёрова. моро ҳамроҳ бошед ва аз ролики навбатии мо бохабар бошед. хай дӯстони азиз бачаҷон беҳрӯзҷон биги бача ҳамин авқотаки гарм биги шарм надор биги бура ба пеши хуршеда хоб ки ҷогат партофтагиак
خو میکنی در پیشش نه خواهر جان همجا وسط خورده خواه همجا خو میری مالی خیلی خوب مالی نکه نیما که برو مادر سراز غیده برم بله من میگم نه همجا راحت هستیم همجا خوبه نه گفتم همجا جان گفتم. وسط خواه میکنم باز بسیار که کدر چی میکنم من گفتم چی خی میرم خطی با چی میرم بعد سراز وجود روز میکشی نشمود خط فوتبال میکنم یک دو باز بیست چه همونو ما؟ هم چه دست بیسته؟ فراد را یک دو سه رفتیم ما چه خطی بچه هم میرم خواه میکردم همجا دم ایزم بلنگ اب زمین که پا به دیکتافون کم تریسی بیاد نزدیکتر زمینش لواش ایسا لواش نه میدونی وقتی که کامیرا سیمکا داره خود سر تخمه که برای که نه چشمات معلومه نه چی اینا من رفتیم همون طرف خیلی خوب میرم خیلی بگو لواش کم دو تا دادرم دید گفتیست نه بالا میگم نیسته کجایی رفتم که نه که طرف در میگو همینجا سوستره همجا سوده ها؟ طرف در میگو طرف در نیو که کامera روشن میره که یک دو سه ما چه خطی با چشم میرفتم خواه میکردم ابای سر یا البس یک دو سه رفتیم ما چه خطی بچه رو میرفتم خواه میکردم همجا دم ایزم خواه بیرن ابرو بردم و هیچ گپ نیست با روزهای نزدیک انتظار باشین یک رولiki تربیوی به نهایت جالب با دادرمون بهروز پیشکش شما میگردد خیلی پیشروی و بهروز بهترینه با چی جدت کنم مخلصان سرش کردم جدت کنه همه چی را هر روز ویدیو میبره نصیب دستگیری شما پیشروی ما هزار رحمت دوستانی عزیز همش میتویم تو در نگاه کنه یکی دیدی شوکی ما خوشده در وقتی سیامکای رولiki تربیوی نه اپای گلدونمون بسالا اکتورسکی اوخی بازی که با خیزه جو بگو همیره صبح شما کی؟ من خوشده؟ شما چی؟ شما کی؟ من بسالا وای سرکه ده اصول نیست من خورشیده شما کی خیلی ملایم کده من خورشیده شما کی یکی اومده سیگل ایرپورت میاد هیچ گفتن کی به ایرپورت میبرید салом азизони ман хусусан занону бонувони азиз ба шумо як пешниҳод дорам боварӣ дорам писанд меояд ман ҳамаи шуморо ба компанияи атомӣ яъне корейский компания ба кор даъват мекунам кор дар ин ҷо бениҳоят осон аст болҳои шумо тамоман намесӯзад пешҳаракат мекунеду халос шумо дар ин ҷо хариду фурӯш карда намегардед шумо дар як сол танҳо 3 маротиба молҳои ширкати моро харид мекунеду халос пули бисёр расход намекунед балки пули калонкор мекунед маоши шумо дар байни 3 моҳ ба 100 000 афта мерасад бетараф набошед чӣ қадар барвақттар кор дароед ҳамон қадар ба фоидаи шумост барои маълумоти пурра ба ватсаби ман нависед ҳамаашро пурра мефаҳмонам рақамҳо дар рӯи экран